ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студияи Шай Сафтор. дар ин шаб рӯзе ки бемории сироятии COVID-19 дар аксари кишварҳои ҷаҳон бо суръати баланд паҳн мешавад, зарурати ҳатмии риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва истифодаи ниқобҳои тиббӣ ба миён омадааст. Сокинон бояд ба тавсияи мутахассисони тандурустӣ диққати аввалин дараҷа дода, қоидаҳои беҳдоштиро дар ҳаёти ҳаррӯза риоя намоянд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. барои пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар шароити феълӣ қабл аз ҳама риояи қоидаҳои санитарӣ ва иҷрои ҳатмии тавсияҳои мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар ин самт муҳиму саривақтӣ хоҳад буд. чунонки маълум аст, бемории сироятии COVID-19 дар аксарияти кулли кишварҳои ҷаҳон бо тағйир додани шакл ва суръати афзояндаи паҳншавиаш мушкилоти зиёдеро дар ҳаёти сокинон ба вуҷуд овардааст. тадбирҳои беҳдоштӣ бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 тавассути муқаррар намудани талаботи санитарию гигиенӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ амалӣ карда мешавад. роҳандозии ҳатмии қоидаҳои беҳдоштии ин шабрӯз дар ҳифзи солимии ҷомеа муҳим ва саривақтӣ аст ки дар ин самт мутахассисони соҳаи тандурустӣ саҳми арзанда доранд. барои пешгирии бемориҳои сироятии коронавирус яъне ки COVID-19 ҳар рӯза ба усули хона ба хона корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. бояд ки ҳар як шахс ҳангоми пайдо шудани ҳарорати баланд, ҳангоми сулфа задан, нафастангӣ, албатта бояд ки аз хона набаромада, бояд ки ба духтури табиби оилавии ҷои зист муроҷиат намояд. тавассути корҳои фаҳмондадиҳӣ дар иртибот ба риояи гигиенаи шахсӣ дар муҳити оила ва ташкилоту муассисаҳо имкон фароҳам меорад ки аз гирифторӣ ба бемории сироятии COVID-19 шаҳрвандон эмин монанд. дар ин баробар сокинони мамлакат ҳам бояд тибқи тавсияи мутахассисон амал намуда, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ аз диқобҳои яккаратаи тиббӣ ва маҳлулҳои безараргардонӣ истифода карда ба масофаи иҷтимоӣ диққати зарурӣ диҳанд. идомаи ахбор. айни замон дар шаҳри Бӯстон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 10 иншооти таъйиноташ гуногун идома дорад. аз теъдоди умумии иншооти сохташаванда 2 тоаш корхонаи истеҳсолӣ ва 8 тои дигар иншооти соҳаи иҷтимоӣ мебошад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. дар як шабонарӯз истеҳсоли бештар аз 1000 дона шифер, ин иқтидори истеҳсолии корхонае мебошад ки айни замон ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон бунёдаш идома дорад. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби тақрибан 20 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ба анҷом расонида мешавад. технология аллакай ворид гардида насби он идома дорад. баъди мавриди истифода қарор гирифтани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷофар зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. дар маҷмӯъ айни замон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд бунёди 10 иншоот идома дорад ки дутои он истеҳсолӣ мебошад. ҳадаф ба он равона карда шудааст ки нақша чорабиниҳо ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба пуррагӣ иҷро ва сокинон аз шароити беҳтар барои зиндагӣ баҳравар шаванд. 175 иншоот ба истифода дода шуд. дар 10 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифтани корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти маишӣ имкон фароҳам овард ки мардум аз шароити беҳтари хизматрасонӣ баҳравар ва теъдоди зиёди сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ фаро гирифта шаванд. ҳамзамон дар заминаи дастгириҳои ҳукумати мамлакат аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон ва соҳибкорон роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон ва аз тарафи соҳибкорон роҳи мошингарди шаҳри Бӯстон бо минтақаи саноатӣ зиёда аз 1,4 километр роҳҳо пурра муфарш карда шуд. дар доираи ҳидояту роҳнамоиҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат сокинони маҳаллӣ ва намояндагони бахши хусусӣ талош доранд ки дар ободии диёр саҳмгузор бошанд ва пешрафти тадриҷӣ онро таъмин кунанд. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд ба истифода додани 180 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 175 иншоот мавриди истифода қарор гирифта, дар 10 иншоот корҳои сохтмонӣ идома дорад. наврӯзшоҳи Азизулло, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, барномаи ахбор.
با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستانی بدخشان کارهای آبادانی، سازندگی و تعمیر بیناها در ناحیه شغنان نیز جریان دارد. در جماعت دهات میرزاجان، شیرینجان و ناحیه شغنان بینای جماعت تعمیر و نوسازی کرده شد. گزارش همکارانمان در این خصوص. برای سزاوار پیشواز گرفتن جشن سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در تمام قلمرو مملکت کارهای آبادانی سازندگی با مرام جریان دارد. ناحیه شغنان ولایت مختار کوهستان بدخشان از این روند در کنار نبوده، روز از روز سیمای ناحیه به کلی تغییر یافته ایستادند. از برکت دوران صاحب استقلالی با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شغنان و شریکان روش در دهه بنی جماعت میرزاجان شیرینجانov بنای جماعت مذکور از نوسازی گردیده در آن 4 اتاق کاری و 3 صنفخانه آموزشی برای مرکز جوانان بنیاد می‌گردد. ساختمان بنای جماعت را جمعیت دارای مسئولیت محدود همیرمزه به ذمه گرفته در هم 20 نفر ساختمانچیان محلی به کار جلب گردیدند. عین زمان ساختمانچیان به اندازه‌کنی بیرونی بنا و نصب‌کنی در و تیره‌ها ها بند می‌باشند. امروز خوشبختانه مردم شریف تاجیکستان در عرفه 30 سالگرد استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان قرار دارند. در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان در ناحیه شغنان به خصوص جماعت دهات میرزاجان شیرینجانov نیز کارهای آبادانی و سازندگی با مرام جریان دارد. در جماعت دهات میرزاجان شیرینجانov با تشبث پیوسته مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه شغنان در همکاری با شریکان رشد و جمعیت دارای مسئولیتش محدود امیر امزه ساختمان جماعت دهات میرزاجان شیرینجانov با 4 اتاق کاری و مرکز جوانان تا جشن 30 سالگی استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار خواهد داشت. کارمندان جماعت دهات میرزاجان شیرینجانov هنوز از سال 1994 در این بنا فعالیت نموده آن به تعمیر اساسی نیاز داشت. در عرفه جشن 30 سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان آرزوی کارمندان جماعت جامعه عمل پوشیده بنا از نوسازی می‌گردد. مسئولین نیت دارند در برابر ساختمان بنا همچنین گرد اطراف آن را آباد نموده سیستم گرمدهی و اتاق مرکز خدمت رسانی را برای کارمندان بنیاد نمایند. انجام کارهای تعمیر و از نوسازی در عرفه جشن 30 سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان مهیا گردیده است. خواجگی‌های دهقانی و انفرادی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در همکاری با فیلیال‌های بانکی قرض‌های امتیازناک گرفته محصولات گوناگون کشاورزی را کشت و پرورش می‌کنند. این اقدام با مقصد استحصال انواع صفتناک آذوقه‌واری مساعدت کرده عامل بهتر گردیدن سطح روزگاری ساکنان می‌گردد. گزارش همکارانمان. اقدام کشاورز 2021 از جانب بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان در زمینه تطبیق دستورها از پیام راهنمایی سرور دولت تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان راه اندازی گردیده. هدف از این تصمیم دستگیری کشاورزان مملکت، رشد ساحه کشاورزی، سهامگذاری در تامین امنیت آذوقه‌واری و با همین وسیله بهتر گردانیدن سطح زندگی مردم دانسته می شود. طور معلوم گردید در همه فیلیال های گروه شهر و ناحیه های کلابی ولایت ختلان اقدام کشاورز 2021 را مورد تطبیق و اجرا قرار داده. کشاورزان را همه جانبه دستگیری می کنند. در فیلیال رقمی 58 امانت بانک در ناحیه واسه چنین قرض‌های امتیازناک را با فایزهای پست و مهلت طولانی دسترسی دهقانان نمودند. ما از فیلیال 58 ناحیه واسه امانت بانک قرض با مهلت 18% سالانه گرفته ایستادیم. حالا این سال هم گرفتیم صرف کردیم در سوای پخته‌کاری. نشر نمای پخته خیلی علاقه خوبه. تخمی را خریدیم، نورلوی مینرالی خریدیم. خب کار کردیم بین قطارها کردیم. در فیلیال بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک در شهر کولاب اطلاع دادند که بیشتر از 1 سال اخیر به دهقانان قرض‌های دراز مدت دادند. ما نیز مشاهده کردیم که کشاورزان شهر کولاب محصولات گوناگون دهقانی استحصال نموده هم بازار را فراوان می‌کنند و هم جهت ارزانی ارزش محصولات فضای مناسب فراهم می‌آورند. همین گونه در شهر کولاب مدنیت درست بهره برداری کردن از زمین خوب به نظر رسید. در شهر و دهات کولاب یک چند نمود زراعت را به صفت کشتی تکراری پرورش می‌کنند که در 1 سال فرصت از یک زمین گرفتن 3 حاصل را فراهم می‌آورد. در میدان 3000 هکتار زمین کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را به نقشه گرفتند و که تا به امروز از میدان عمومی بالازیکر زیاده از 80% آن به کشتی تکراری زراعت‌ها فرا گرفته شده است. از جمله توجه اساسی به کشتی جارمکیدان
ғала лӯбёгиҳо аз ҷумла мош лӯбёгиҳо равона гардидааст. кишти ин намуди зироатҳо асосан ба анҷом расида, майдонҳои боқимонда барои кишти такрорӣ сабзавоти барвақтӣ ва кишти такрорӣ картошка тайёр намуда истодаанд. мавзӯи дигар, озмуни ҷумҳуриявии ихтирокорони беҳтарини Тоҷикистон барои солҳои 2019-2020 2 январи соли 2021 оғоз гардида 19 март ҷамъбаст гардид. Дар озмуни мазкур 51 нафар иштирокчӣ 117 ихтироъ пешниҳод намуданд ки аз ин 13 нафар соҳиби ҷои намоён гардиданд. Манучеҳри Сулаймон ва Аҳлиддини Карим аз рафти ҷоизасупории озмуни мазкур гузориш омода намуданд. агар солҳои қаблӣ дар озмуни ҷумҳуриявии ихтирокори беҳтарини Тоҷикистон 20 нафар навовар иштирок менамуд, ин бор дар он беш аз 50 нафар ихтирокору навовар маҳсули зеҳнии худро пешниҳод намуд. озмуни ҷумҳуриявии ихтирокори беҳтарини Тоҷикистон барои солҳои 2019-2020 2 январи соли 2021 оғоз гардида 19 марти соли равон ҷамъбаст гардид. маросими ҷоизасупории озмуни мазкур 22 июли соли равон доир гардид. дар озмуни мазкур 51 нафар иштирокчӣ 117 ихтироот пешниҳод намуданд ки аз ин 13 нафар соҳиби ҷойҳои намоён ва беш аз 100 нафар бо дипломи иштирокчии озмун сарфароз гардиданд. навоварон назар ба солҳои пеш қадамҳои устуворонаи худро ба пеш гузошта дастгоҳу таҷҳизотеро ихтироъ карданд ки имрӯз дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ мавриди амал қарор гирифтанд. ба ман муяссар шуд ки ҷоизаи аз ҳама баландтарин медали тиллоро сазовор донам. имрӯз ман хеле хурсанд ҳастам ки фаъолияти зани тоҷик аз тарафи чунин созмони ба нофузи умуми ҷаҳонӣ қадрдонӣ карда шудааст. имрӯз ихтироъотҳои мо дар як қатор корхонаҳои саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон қобили қабул дониста шуданд ва мавриди истифода қарор доранд ва ҳоло дар корхонаҳои саноатии металлургӣ, коркарди металлҳо, бойгардонӣ ва коркарди маъдонҳо ҳоло мавриди истифода қарор гирифтаанд. ин ҳама дастовардҳо дар заминаи дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба олимони ҷавон ва дар маҷмӯъ соҳаи моликияти зеҳнӣ ба даст омадааст. ихтироъоте ки дар мамлакат анҷом дода шуданд бештар ба соҳаи тиб, кишоварзӣ, байторӣ, кимиё, гармидиҳӣ, металлургия, интиқолдиҳӣ, насоҷӣ, саноати хӯрокворӣ, дорусозӣ, коркарди пахта, навъҳои нави зироат ва селексияҳои растаниҳо тааллуқ дорад. бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани ихтироъкорону навоварон, олимону эҷодкорон аз ҷониби муассисаи давлатӣ Маркази миллии патенту иттилоот дар 2 сол як маротиба озмуни ҷумҳуриявии ихтироъкори беҳтарини Тоҷикистон гузаронида мешавад. бо пешниҳоди 117 адад ихтироъ ба комиссияи озмун пешниҳод гардида шуд ки аз ҷониби комиссияи озмун як нафар бо ҷоизаи олии созмони умумиҷаҳонии моликияти зеҳнӣ, медали тиллои созмони умумиҷаҳонии моликияти зеҳнӣ, як нафар бо ҷоизаи олии ташкилоти патентии авросиёгӣ барои саҳмгузорӣ ба рушди ихтироъкорӣ бо медали тилло, 3 нафар бо нишони фахрии муассисаи давлатии Маркази миллии патентилот, 3 нафар бо нишони муассисаи давлатии Маркази миллии патентилот ва як қатори дигар бо дипломҳои дараҷаи аввал, дараҷаи дуюм, дараҷаи сеюм ва дараҷаи олӣ, яъне қадрдонӣ карда шуданд. албатта имрӯза онҳое ки сазовори ҷоизаҳо гардиданд, ҳама он ихтирои пешниҳод намуда дар амал татбиқи худро ёфтаанд ва имрӯз рӯз аз рӯз мушоҳида карда мешавад ки сафи ихтироъкорони навоварони мо яъне ки зиёд гардида шуданд ва ихтироъотҳои онҳо дар амал татбиқ гардида шудааст. Маркази миллии патенту иттилооти Вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат барои дарёфт ва ҷалби навоварон тадбирҳои судмандро амалӣ менамоянд. рушди илм дар замони муосир бе истифода аз дастовардҳои технологияи инноватсионӣ ғайриимкон аст. асри 21 инкишофи бо суръати илм ва технологияҳои навин мебошад ва танҳо давлатҳои ба дараҷаи баланди рушд ва тараққиёт ноил мегарданд ки ин равандро устуворона пайгирӣ менамоянд. Манучеҳри Сулаймон, Аҳлиддини Карим, Ахбор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ба китобу китобхонӣ рӯй овардани насли наврасуҷавон тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст, маҳз дар ҳамин замина роҳандозӣ мегардад. имрӯз даври ноҳиявии озмуни мазкур дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе доир гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ.
соли сеюм аст ки дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, такмили захираи луғавӣ ва арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст гузаронида мешавад. даври якуми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар муассисаҳои таълимӣ, муассисаҳои олии таълимӣ, корхонаҳо, маркази деҳот ва шаҳрак гузаронида шуда, имшабу рӯзҳо даври дуюми он оғоз гардидааст. дар даври ноҳиявии озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст аз ноҳияи фирдавсӣ зиёда аз 200 нафар ғолибони даври якум иштирок намуданд. дуввум сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ иштирок карда истодам таҳти номинатсияи адабиёти ҷаҳон аз муаллифони русу қазоқ. Нодар Думбадзе яке аз муаллифони дӯстдоштаи ман, баъд Пушкин, Лермонтов, Чингиз Айтматов ва дигарҳо. ман зиёда аз 200 китоб мутолиа кардам ва 1600 мисра шеър зиёд кардам. ман аз адабиёти бачагона масалан Азизи Азиз, Наҷмиддин Салоҳиддинзода, Наримон Бақозода, Абдулҳамид Самад аз адабиётҳои бачагона китобхонро мутолиа кардам. дар озмуни мазкур ки аз рӯи 5 номинатсия адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ гузаронида мешавад, иштироккунандагон дар 4 давр дониш, хират ва ашъори аз худ намударо месанҷанд. дар номинатсияи адабиёти муосир ширкат варзидам ва беш аз 300 китоб ва 100 ғазал мувофиқи низомномаи мазкур ба ҳамаи талаботи озмун ҷавоб додам. хушбахтона ба даври сеюм роҳ ёфтам. фиристода бояд ки доно бувад ва гуфтан далеру тавоно бувад. мехоҳам боз ҳам бисёртару бештар хонаму дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷой намоён гардам. дар замони муосир ки ҷаҳонишавӣ ба фарҳангу тамаддуни тамоми халқияту миллатҳо таъсир мерасонад, баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз ҷониби аҳли ҷомеа иқдоми заковатмандона ва саривақтии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ гардидааст. Зульфия Раҳимзода, Рустами Карим, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. биёндагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.